дирӯз додгоҳи вилояти Москав ба баррасии якбора 4 парвандаи муҳоҷири тоҷик пардохт. Ба зодагони Тоҷикистон ҷарима ва ихроҷ аз Русия таҳдид мекард. Ин дар ҳолест ки Бахтовар Ҷумаев, ҳомии ҳуқуқи ин муҳоҷирон, мегӯяд онҳо қонунӣ дар он кишвар кору зиндагӣ доштанд. Қаблан Вазорати умури дохилии Русия гуфта буд, дар замони пандемияи коронавирус шаҳрвандони хориҷиро ихроҷ ва ё санадҳои онҳоро бекор намекунанд. имтиёзе ки аз сӯи полиси рус ва додгоҳҳо сарфи назар мешавад. бо ин ҳам Бахтиёр Ҷумаев тавонист аз ихроҷи ин 4 муҳоҷир ҷилавгирӣ кунад. айни замон дар назди суди вилояти Москав қарор дорам. имрӯз аллакай 4-ум ихроҷи шаҳрванди Тоҷикистон бекор карда шуд, новобаста аз он ки тибқи фармони раиси ҷумҳур Владимир Путин набояд ки то 15 сентябри соли ҷорӣ муҳоҷирон ихроҷ карда шаванд, лекин дар баъзе шаҳракҳо ва навоҳии Москав онро нодида мегиранд ва онҳоро протокол карда ба суд меспоранд ва суди аввал бошад онҳоро ихроҷ мекунад. инро ҳама метавон бекор гардон танҳо дар судҳои болоӣ, лекин онҳо хубтару беҳтар медонанд ки муҳоҷирон аксар аз паси ҳимояи ҳуқуқҳои худ намешаванд. Русия макони муҳими кору даромади шаҳрвандони Тоҷикистон аст. Дар пай паҳн гаштани коронавирус ва ҷорӣ шудани муқаррароти карантинӣ, ҳазорҳо тоҷикон дар ин кишвар мисли дигар аъзои ҷомеа дар инзиво қарор гирифтанд. бисёр корхонаҳо бекор монда, муҳоҷирон ҳам аз даромад маҳрум шуданд. Бахтовар Ҷумаев мегӯяд, ҳоло низ теъдоде аз муҳоҷирони тоҷик ки сари вақт имкони дуруст кардани ҳуҷҷатҳояшонро надоштанд, кор кардан наметавонанд. бинобар ин оилаҳои дастнигари кӯмак кам нестанд. кӯмакҳои мо ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон каму беш ҳам бошад давом дорад, танҳо ба озуқаворӣ ва ба он касоне ки дар ҳақиқат эҳтиёҷманд ҳастанд. мисоли оддӣ ба пиронсолон, ба занҳои ҳомила, ба занҳое ки бо кӯдакҳояшон бекор монданд, ба онҳо кӯмак расонида мешавад. муҳоҷирони тоҷик ҳарчанд бидуни виза ҳақ доранд ба Русия бираванд, чун Тоҷикистон узви Иттиҳоди иқтисодии Авросиё нест, барои фаъолият дар Русия бояд патент бигиранд ва ҳар моҳ молиёт пардозанд. мақомоти рус мегӯянд, ҳукумати кишвар имкони дароз кардани моҳлати лағви патентро ки то 15 сентябр пешбинӣ шудааст, баррасӣ хоҳад кард.